рӯзи интихобот ба назди аъзои комиссияи участкавии интихобот рафта ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсиятро пешниҳод намоед. дар муқобили насабу номи худ дар рӯйхати интихобкунандагон имзо гузоред. узви комиссияи участкавии интихобот ба шумо 4 бюллетени интихобот медиҳад. ба кабинаи овоздиҳии пинҳонӣ дароед ва бовар ҳосил кунед, ки шумо дар он ҷо танҳоед. бо мазмуни бюллетенҳои интихобот шинос шавед. дар бюллетенҳои интихобот дар квадрати холӣ дар муқобили насаб, ном ва номи падари номзад ба вакили маҷлиси намояндагон ва ҳизби сиёсие, ки мехоҳед ба тарафдориаш овоз диҳед, аломати ҷамъ гузоред. агар шумо бар зидди ҳамаи номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагон ва ё ҳизбҳои сиёсӣ овоз доданӣ бошед, дар бюллетенҳои интихобот дар квадрати холии сатри муқобили ҳамаи номзадҳо ва муқобили рӯйхати ҳамаи ҳизбҳои сиёсӣ аломати ҷамъ гузоред. бюллетенҳои пуркардашударо ба қоттаи интихоботе партоед. оё падару модар, шавҳари ман ё ягон каси дигар метавонанд ба ҷои ман овоз диҳанд? ҳаргиз не. падару модар, шавҳари шумо, фарзандон ва ягон каси дигар наметавонад ба ҷои шумо овоз диҳад. ҳар як интихобкунанда бояд худаш овоз диҳад. ман худам овоз медиҳам.